дар қароргоҳи Федератсияи самбои Ҷумҳурии Тоҷикистон маросими ҷамъбастии фаъолияти федератсия доир гардид. Дар маросим роҳбарияти Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи самбои кишвар, варзишгарону ҷоизадорон ва дигар намояндагони соҳа ширкат намуданд. иттилоъ дода шуд, ки дастпарварони федератсия дар соли 2021 дар 5 мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ ширкат варзида соҳиби ҷоизаҳои ифтихорӣ гардиданд. Аз ҷумла дар Суперҷоми ҷаҳон соҳиби 1 медали тилло, 5 биринҷӣ, дар чемпионати Осиё ҳамагӣ 22 медал, дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми президенти ФИАС 2 медал ва ниҳоят дар қаҳрамонии ҷаҳон, ки дар Тошканд сурат гирифт, самбочиёни тоҷик 3 нишон, аз ҷумла 1 тилло, 1 нуқра ва 1 биринҷӣ ба даст оварданд. имсол аз тарафи Федератсияи байналмилалӣ ду номаи сипоснома қадрдонӣ ба унвони раиси президенти Кумитаи Миллии Олимпияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, яъне ки ирсол гардид ва ҳамчун ба раиси Кумитаи кор бо ҷавону варзиш назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳамаи ин сипосномаҳо ба хотири дастовардҳои бузурги самбочиён буд, ки ин моро хеле рӯҳбаланд намуд. ҳамзамон дар ҷараёни ҳамоиш ба як қатор аз ҷоизадорон, беҳтарин варзишгарон ва масъулони соҳа, ки дар соли 2021 дар рушди самбо саҳмгузор буданд, сипосномаву ҷоизаҳои пулӣ тақдим карда шуд. дар соли 2022 ки дар шаҳри Москва аввалин мусобиқаи ҷоми ҷаҳон барои дарёфти асосгузори гӯштини самбо Анатолий Харлампиев мегузорад, ки мо нақшаи ман ҳамин аст, ки худо хоҳад дар ин чемпионати ҷоми ҷаҳон иштирок кунам ва дар тӯли ин сол чандин мусобиқаҳои дигар аст, ки ман нақша дорам, ки дар ин чемпионатҳо иштирок кунам, бо боз парчами давлати худро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорам. Чунон ки дидед, ина ҷоизаи Федератсияи самбои Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба даст овардем. Миннатдорӣ ба президенти федератсия менамоем, ки ина таи чанд сол аст, ки моро дастгирӣ карда истодааст ва аз соли 2018 ба ҳамагон маълум аст, ки ба ман автомашина тӯҳфа намуданд ва боз имсол ҳам ҷоиза пулӣ гирифтем. Миннатдорӣ баён мекунем ва дар соли 2022 кӯшиш менамоем, ки дар чемпионати ҷаҳон, ки аз ҳама қулаи баландтарин дар самбо чемпионати ҷаҳон аст, яъне кӯшиш намоям, ки дуюмбора қаҳрамони ҷаҳон шавам. Ин орзуи ман аст ва кӯшиш менамоям, ки ба ин орзуям бирасам. дар маҷмӯъ самбочиёни кишвар аз мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ дар соли 2021 34 медал ба даст оварданд, ки 6 тоашро тилло, 11 тоашро нуқра ва 17 тои дигарро биринҷӣ ташкил медиҳад. яке аз варзишгарони номдору шинохтаи кишвар, Беҳрӯз Хоҷазода, низ ба хотири заҳматҳои шоён аз ҷониби федератсия бо ҷоизаи пулӣ қадрдонӣ шуд. ӯ пас аз табобати тӯлонӣ ҳамакнун дар марҳилаи барқароршавӣ қарор дорад. мухлисон дар фурсати хеле наздик метавонанд Беҳрӯзро дар майдонҳои гӯштин бубинанд. 6 моҳ пеш ман ҷароҳат намудам дар шаҳри Москов, ҷарроҳӣ намудам дар шаҳри Москов ва духтурон ба ман гуфтанд, ки баъд аз 4-5 моҳ барқарор мешавӣ ва метавонӣ ба рӯи гилем баргардӣ ва ман ҳозир кӯшиш менамоям, ки машқҳои худро шурӯъ намоям ва дар муддати 4-5 моҳ барқарор шавам ва ба мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ баргардам. ҳамакнун дар соли нав боз варзишгаронро як қатор чорабиниҳои бузурги байналмилаливу ҷаҳонӣ интизор аст. онҳо бо дастури мураббиёни худ барои боз ҳам афзудани шумораи дастовардҳо омода мешаванд.